концерт мочхе гузашт. аҷоибот. Зур гузашта? Мерем ягонҷо шитанӣ. О, мерем. вақти консерта чӣ хеле шида омадаку. мебахшед, шумо Баҳодур Ҷураев нестед? Ҳо, мумкин аст селфи гирем? майли. безор шудем ай селфиам ё. раҳмати калон. Саломат бошед. ассалом. Ассалом. мумкин аст дастхат монед? Майли. Куҷода монам? ба дастам монед? без қатиам ё, ман рафтам. аз ҳама ҷолибтарин ва хит сурудҳо дар портали ziforstudio.com. раҳмат. Эй, куҷо мерав? нарав ҷонум ай барум, чӣ бало ай дар сарум, чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум. наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. чӣ гуноҳ аз ман бигзашт, ба ҳама ту накун рашк, ку ҳама шинособик тамом бигзашт. духтаро ҳайдар барӯ, дар ҷонум зад вай барӯ, ватсапу фейсбук имо дигар ё. нарав ҷонум ай барум, чӣ бало ай дар сарум, чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум. наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. мебарам дар рашкот хатои фикрат, ҳама дунё фидои он хандаи лабот. биё дурӯғ нагӯ, мепарони абрӯ, ту мара дур ки диди чашмак мезани афсӯ. чӣ гуноҳ аз ман бигзашт, ба ҳама ту накун рашк, ку ҳама шинособик тамом бигзашт. духтаро ҳайдар барӯ, дар ҷонум зад вай барӯ, ватсапу фейсбук имо дигар ё. нарав ҷонум ай барум, чӣ бало ай дар сарум, чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум. наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. ziforstudio.com. чӣ беқа қар кадӣ? хайрада ки нашиштанӣ рафтӣ. ай Мадина, шумо Мадина давлатоваен? мумкин аст селфи кунем?